ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. боз як хонаи дигар дар 33-ум микрорайон. Инҷо бозорчаи 33. Бинои имрӯзаи мо мана ҳамин бино 9-ум ошёна. Шурӯъ мекунем. маълумоти бештар оиди хона дар поён. лутфан хонед. инак навор ба охир расид. Ташаккур ки бо мо ҳастед. Ташаккур ки SKSZ-ро интихоб мекунед. саволотон бошад, рақамҳо дар тавсиф ҳаст. дӯстони гиромӣ, хотиррасон менамоем ки аз мо танҳо реклама. ҳангоми доду гирифт карданатон дар ҳуҷҷатнигорӣ бодиққат бошед. хона харидани ҳастед ва ё хона фурӯхтанӣ ҳастед, пас ба мо занг занед. мо дар хизмати шумо. SKSZ, боз як хонаи дигар.